дар идораи телевизион ва радиои вилояти Хатнон ҷаласаи ҷамъбастии фаъолияти 9 моҳа доир гардид, ки дар он кормандони эҷодию техникӣ иштирок намуданд. дар ҷаласа як масъала фаъолияти 9 моҳаи телевизиони Хатнон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. роҳбарияти идораи телевизион ва радиои вилояти Хатнон соҳибназари Муҳаммад Ғоиб қайд кард, ки дар давраи ҳисоботӣ беш аз 48 барнома бо теъдоди 1290 адад нашр шудааст. дар ин давра барномаҳои дар мавзӯи рӯз, таҳлил, инъикос, замон ва иқтисод, дастовар, афкор, суфраи эҳсон, ҳадаф ва дигар барномаҳои ҷашнӣ таҳия гардидаанд. аҳли эҷод баҳри сари вақт дастрасии иттилоот аз ҷашнҳои миллӣ ва чорабиниҳои гуногун 252 адад барномаи иттилоотии ахбор бо теъдоди 2268 хабару гузориш таҳияву нашр намуданд. дар идомаи вохӯрӣ аз тарзу усули пешбурди кор омода намудани барномаву гузориш ва роҳҳои ҷолибсозии он мувофиқ ба завқи бинанда кардан, ҷалби чеҳраҳои телевизионӣ нуктадон, босаводу ҳушманд табодули назар шуд. зикр гардид, ки бояд аҳли эҷод аз имконоти фароҳамшуда беҳтарин барномаҳои телевизиониву радиоӣ, гузоришу хабарҳои ҷолибу қобили диққатро омода созанд, то дар фазои иттилоотӣ мавриди таваҷҷӯҳ бошад. дар идомаи вохӯрӣ муовини раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кард, ки журналист бо хомаи созанда имкон дорад дар тарбияи сокинон ва иттилоотонии онҳо нақши бузург дорад ва аз ин хотир васоити ахбори оммаро ҳокимияти чоруми кишвар номидаанд. илова карданд, ки аҳли эҷод бояд дар таҳияи барномаву гузориш аз сареият кор бигиранд ва ба муҳтавои он таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа бидиҳанд. чунки бархе аз барномаҳо якранг буда муҳтавои якхела доранд. таҳияи барномаҳо навгонӣ ва муҳтавои баланд металабад. аз ин рӯ месазад дар ин самт корро ҷонок намоем, то ба натиҷаҳои хуб ноил шавем ва барномаҳои ба завқи бинанда муносибро таҳия созем. дар анҷом ба аҳли эҷод баҳри беҳтарсозии сифати кор ва таҳияи барномаву гузоришҳо дастуру тавсияҳои судманд дода шуд.